Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, имрӯз мо як дорухонаи фурӯширо ба навор мегирем. Айни ҳол қарор дорем дар даруни Балниса дӯстон. Маркази ноҳияи Рӯдакӣ, беморхонаи Мис дар назди қабулгоҳи бемористон дӯстон. Ана ҷои қабулгоҳ, ҷои касалои дил дӯстон. Ана ҳамин аптекаи фурӯшӣ аст дӯстон. Бари столови да. Сайри роҳ даст дӯстон, дарвоза, сайри роҳ даст, ҷои қабулгоҳ даст. Оз дар омада ба навор мегирем, фурӯшӣ аст. Действующая аптека, дорухонаи фурӯшӣ. 24/7. Доруфар. Полни кафел кардагӣ ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. 35 квадрат аст дӯстон. Камера наблюдения, кондиционер, действующая аптека аст. Об свет доимӣ, дорухона бо доруҳояш фурӯхта мешавад дӯстон. Камтар светш баланд аст дӯстон, ба навор мегирем. Хоб 35 квадрат гуфтем. Камера ҳама чӣ дорад. Об свет доимӣ, ҳама ҳамин доруҳош фурӯхта мешавад дӯстон. Ба ҳамин чизош обши 35 квадрат. Нархи як квадраташ дӯстон 12,000 сомон бо муомила дорад. Номерҳо барои тамос 909 00 02 87. Як номер дига WhatsApp ҳаст. 986 60 60 19. WhatsApp метавонед дар ҳамин занг занед дӯстон. 7:20 анам хеле тарафи дарун мешавад. 5 ровна анам хеле паҳмиш мешавад дӯстон. озина дар омада бо хоҳем ба навор мегирем дӯстон. дарунаш ҳам хеле ҳам кушод аст. мақсад фурӯхтанаш дар гаварнои занг мезанен. ина ҷои камера, мақсад ҷои истироҳат, ҳамаш таъмин аст дӯстон. Кондиционер, камерао, хеле ба сифати аъло сохтагиан. Мақсад 24 соат кор мекунад, шабона рӯзона. бо занг мезанем маълумотша соҳибаш пурсон мешавед дӯстон. ҳам номеро дар занг мезанен. нашод реклама дӯстон, дар номераи поёмда муроҷиат мекунед. ҳатман кӯмак мерасонем барои хонаи фурӯшӣ ё ки ягон бинои фурӯшӣ дӯстон. сайри роҳ гуфтем. ноҳияи Рӯдакӣ, беморхонаи Мис дар назди қабулгоҳи беморхона аз ин тараф. дӯстон сайри роҳ ҷои касалиҳои дил, ҷои родом дар ин бар аст дӯстон. бари столовия мебошад. 35 квадрат, 24 соата дорухона, кондиционер, камера, действующая аптека аст дӯстон. ба чизи чораш гуфтем фурӯхта мешавад. як квадраташ 12,000 сомон. хоб занг мезанед дӯстон дар ҳамин номеро маълумотша соҳибаш метиҳад.